Таҳаввулоти тозаи Тоҷикистону ҷаҳонро аз студияи марказии Радиои Озодӣ тақдими шумо мекунем. Шаълои Гулхоҷа ҳастам. Салом. Дар барномаи имрӯз, 7 феврал, ин мавзӯъҳоро дорем. Кумитаи ҳолатҳои фавқулодаи Тоҷикистон эътироф кард, ки дар ноҳияи Ванҷ наҷотдиҳандагон хунукназарӣ кардаанд. Баъзе аз онҳоро ба ҷавобгарии интизомӣ кашиданд. Ман дар назар дорам ин ноҳияи Ванҷ. Нисбати ҳамин ҳолат, Радио Озодӣ буда, онҷо мо санҷиши хизматӣ гузарондем. Рӯзҳои Доиш ба ҳисоб монданд. Президенти Амрико бовар дорад, ки ҳафтаи оянда маҳви комили гурӯҳи даҳшатафкани Давлати Исломӣ дар Сурияву Ироқро эълон хоҳад кард. Ба талабот ҷавобгӯ нестанд. Раиси Кумитаи радио ва телевизиони Тоҷикистон аз раҳбарони телевизионҳои давлатӣ хост, ба муҳтавои реклама диққат бидиҳанд. Дар оянда, масалан, ҳамин масъалаҳо боз пайгирӣ шудан, мо метавонем баъзе қарорро барорем, бардорем ҳамин чизҳоро аз байн. Раҳбари Кумитаи ҳолатҳои фавқулодаи Тоҷикистон эътироф кард, ки дар баъзе маврид хунукназарии наҷотдиҳандагон сабаби тӯл кашидани ҷустуҷӯи ҷасадҳо дар зери тарма шудааст. Мисоли рӯшан баъди 11 рӯз аз зери тарма берун овардани ҷасади Ҳукмишо Саидов дар ноҳияи Ванҷ аст. Сокини 21-солаи ҷамоати Язгуломро рӯзи 15 январи имсол тарма пахш кард. Рустам Назарзода, раҳбари кумита, имрӯз дар нишасти хабарӣ аз ин ҳодиса ёдовар шуд. Барод Юсуфӣ гузориш медиҳад. Кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ барои хунукназарӣ дар наҷоти сокини ноҳияи Ванҷ аз зери тарма раҳбарияти бахши вилоятӣ ва ноҳиявии ин кумитаро ба ҷавобгарии интизомӣ кашидааст. Рустам Назарзода, раиси Кумитаи ҳолатҳои фавқулода, бо эълони ин хабар гуфт, наҷотдиҳандагони бахши Кумитаи ҳолатҳои фавқулода дар вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон ва ноҳияи Ванҷ сари вақт ва ба таври зарурӣ дар наҷоти нафари зери тарма монда кӯмак накардаанд. Коргарои мо, рости гап, хунукназариам карданд, вазифаи худашонро пурра иҷро накарданд. Ман дар назар дорам ин ноҳияи Ванҷ. Нисбати ҳамин ҳолат, Радио Озодӣ буда, онҷо мо санҷиши хизматӣ гузарондем. Сардори Сарраёсати мудофиаи гражданӣ полковник Файзлозода гузаронда буданд. Раиси Кумитаи ҳолатҳои фавқулода гуфт, ин ҳодиса аз шумори ҳодисаҳои тармарезӣ дар оғози соли нави 2019 буд, ки дар пай қурбонӣ дошт. Ба қавли ӯ, чунин тармарезиҳое, ки дар пай қурбонӣ дошт, дар аксари минтақаҳои кӯҳистонии кишвар дар соли нав сабт шудааст. Дар моҳи январи соли 2019 дар ҷумҳурӣ 125 ҳолати фаромадани тарма ба қайд гирифта шудааст. Аз ин 95 ҳолат дар ҳудуди вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон ва дар ноҳияи тобеи ҷумҳурӣ, минтақаи Рашт ва ноҳияи Панҷакенти вилояти Суғд мебошад. Дар натиҷаи фаромадани тарма ҳашт нафар шаҳрванди ҷумҳурӣ ба ҳалокат расиданд. Мақомоти Кумитаи ҳолатҳои фавқулода мегӯянд, аз ҳашт нафари зери тарма монда ҷасади як нафар дар ноҳияи Панҷакент ҳанӯз пайдо нашудааст. Ҷустуҷӯи нафари зери тарма монда бо ширкати наҷотбахшони Кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва сокинони маҳаллӣ бо истифода аз техникаву фановарӣ ҳанӯз ҳам идома дорад. Шаҳрванд Орзуев, Орзиев ҷасадаш санаи 14-ум пайдо шуд ва шаҳрванди ҳамин деҳа Тиллоев, ки инҳо дар якҷоягӣ барои ҳезумчинӣ рафтагӣ буданд. То имрӯз корҳои кофтуковӣ идома дорад. Дар он ҷо дастаи зудамали наҷотдиҳӣ, ки дар водии Зарафшон таъсис дода шудагӣ буд имсол. Кумитаи ҳолатҳои фавқулода мегӯяд, дар маҷмӯъ дар соли гузаштаи 2018 дар кишвар 167 ҳолати фавқулодаи табиӣ сабт шудааст, ки 12 нафар дар ин ҳаводис ба ҳалокат расидаанд. Бар асари ин ҳодисаҳо 50 манзили истиқоматӣ қисман ва ё пурра хароб гардидааст. Зиёни ҳодисаҳои фавқулодаи табиӣ дар соли гузашта ҳудуди 35 миллион сомонӣ бароварда шуд. Барод Юсуфӣ, Озодӣ, Душанбе. Бале, гузориши Барод Юсуфӣ буд. Дар воқеъ, ҷои таъкид аст, ки навору аксро аз маҳалли ҷустуҷӯи ҷасади Ҳукмишо Саидов, ки дар ҷамоати Язгулом зери тарма монд, шумо, корбарони азизи Озодӣ Видео, ба мо фиристода будед. Ва тавре мебинед, саҳми шумо барои нишон додани хунукназарии наҷотдиҳандагон беандоза аст. Мо барои ҳамаи онҳое, ки бо Радиои Озодӣ ҳамкорӣ мекунанд, ташаккур мегӯем ва бори дигар таъкид мекунам, ки ҳеҷ як навори шумо аз мадди назари мо дур нест ва агар наворе ҳам пешниҳод нашуд, пас эҳтимолан ба меъёри нашр ҷавобгӯ набуд. Ва агар шумо, бинандагони азиз, хабари оҷил ва ё аксу навори рӯз доред, ба мо бифиристед. Рақами мо дар Вайберу Ватсап ин аст: +420 724 05 66 81. Ман рӯ меорам ба мавзӯъҳои дигар. Додгоҳи шаҳри Душанбе як ҷангҷӯи тоҷикро ба 14 соли зиндон маҳкум кард. Иқбол Келдиеви 28 сола ба узвият дар гурӯҳи мамнӯи Ансоруллоҳ ва ҷангидан дар сафи гурӯҳи Толибон дар Афғонистон айбдор дониста шуд. Ба гуфтаи масъули додгоҳ, Иқбол Келдиев дар сафи Толибон хориҷии муҳим будааст. Радиои Озодӣ соли 2014, замоне ки Иқбол Келдиеви бурқапӯш дар Кундуз дастгир шуд, гузориш дода буд. Ӯро охири соли 2018 аз як зиндони Афғонистон ба Тоҷикистон истирдод кардаанд. Дар Афғонистон ба ҷуз аз Толибон, ҷангҷӯёни гурӯҳи даҳшатафкани Давлати Исломӣ низ ба истилоҳ сарболо карда, ба таҳдиди ҷиддӣ табдил меёбанд. Ин гурӯҳи даҳшатафкан дар Ховари Миёна тақрибан тамоми қаламравҳои зери назораташро аз даст дода, ба гуфти президенти Амрико Доналд Трамп, дар Сурияву Ироқ рӯзҳояш ба ҳисоб мондааст. Ҷузъиёти бештарро Муъмин Аҳмадӣ ироа мекунад. Президенти Иёлоти Муттаҳидаи Амрико Доналд Трамп мегӯяд, ҳафтаи оянда ӯ омодаи эълони шикасти гурӯҳи даҳшатафкани Давлати Исломӣ хоҳад буд. Трамп меафзояд, ки низомиёни Иёлоти Муттаҳидаи Амрико бо эътилофи муттафиқонаш ва нерӯҳои демократии Сурия амалан тамоми қаламрави Ироқу Сурияро аз гурӯҳи даҳшатафкани Давлати Исломӣ ё худ Доиш пок кардаанд. 6 феврал дар Вашингтон ҳайатҳои 79 узви эътилофи зидди Доиш ҷамъ шуда буданд. Дар ин нишаст президенти Иёлоти Муттаҳидаи Амрико гуфт: «Мо мунтазири пешвозгирии сарбозонамон дар ватан ҳастем». Моҳи декабр Трамп эълон кард, ки 2000 сарбози амрикоиро аз Сурия ба ватан бармегардонад. Мунаққидон иброз доштанд, ки беруншавии сарбозони амрикоӣ, ки ба нерӯҳои курди Сурия кӯмак мерасонанд, халои сиёсӣ ба вуҷуд оварда, дар натиҷа гурӯҳҳои Доиш ва Алқоида аз нав ҷамъбандиву ба по хоҳанд хест. Он замон котиби давлатии Иёлоти Муттаҳидаи Амрико Майк Помпео гуфта буд, ки беруншавии сарбозони амрикоӣ аз Сурия маънои онро надорад, ки Амрико ҷанг бо Доишро хотима мебахшад. Шумо барномаи хабарии Радиои Озодиро тамошо доред. Муҳтаво ва ниёзи телевизионҳои тоҷик ба маблағе, ки аз ҳисоби реклама ба даст меоранд, як мавзӯи баҳси имрӯз дар нишасти матбуотии Кумитаи радио ва телевизиони Тоҷикистон буд. Ин масъала дар ҳоле баррасӣ шуд, ки аксари тамошобинони телевизионҳои давлатӣ аз зиёд будани реклама ва сифати он шикоят мекунанд. Чуну чарои ин мавзӯъ дар гузориши навбатӣ. Рекламое ҳаст, ки ба иззати нафси тамошобин мерасад. Маҳмадсаид Шоҳиён, раиси Кумитаи радио ва телевизиони Тоҷикистон, рӯзи 7 феврал дар назди хабарнигорон бар раҳбарони телевизионҳои давлатӣ таъкидан гуфт, ки ба муҳтавои реклама диққат диҳанд. Нисбати масъалаи реклама бепарво набошед. Агар дар сурати ҳамин масъалаҳо баррасӣ шудан, дар оянда, масалан, ҳамин масъалаҳо боз пайгирӣ шудан, мо метавонем баъзе қарорро барорем, бардорем ҳамин чизҳоро аз байн. Ба гуфтаи Шоҳиён, рекламаҳое, ки шабакаҳои давлатӣ намоиш медиҳанд, ба талаботи як телевизиони ҳирфаӣ ҷавобгӯ нест. Ина мо бояд ҷиддӣ бинем, ҳам забон ва ҳам навор. Ин суханон дар ҳоле гуфта мешаванд, ки назорати муҳтавои барномаҳои шабакаҳои давлатӣ бар дӯши Кумитаи радио ва телевизион аст, ниҳоде ки раҳбари он Маҳмадсаид Шоҳиён мебошад. Шумо дар инҷа мегӯед, манам бисёр чизҳоро мешунавам дар берун. Ҳама ина таҳлил карда, ман мехостам, ки таҳлил карда, баъд баррасӣ кунем. Мунтақидони барномаҳои шабакаҳои давлатӣ дар нишасти хабарӣ аз рекламаҳое мисол заданд, ки тез тез нишон дода мешаванд ва вақташон тӯлонист. Мо дар худи низомнома ҳам дорем, дар низомнома дорем, ки чӣ қадар бояд, чӣ қадар вақти эфир бояд дар реклама сарф шавад. Маҳмадсаид Шоҳиён ба ҷойгоҳи реклама дар телевизион ишора кард ва гуфт, он набояд тамошобинро нороҳат кунад. Якумаш, ки фаҳш набошад, дигараш, ки ба зарари маънавии инсоният набошад. Дар Тоҷикистон 6 телевизиони давлатии ҷумҳуриявӣ вуҷуд дорад, ки аз буҷаи давлат даҳҳо миллион сомонӣ сармоягузорӣ мешаванд. Раиси кумита гуфт, ки ҳоло маблағҳои буҷетӣ барои масориф кофӣ нестанд. Як худи ҳамин атрофи хонаи радиора мо қариб 300 тонна асфалт кардем, инҷода 350 тонна асфалт кардем. Ин агар ҳам хеле ҳисоб кунед, на буҷети республика намерасад. Барномаро идома медиҳем. Тоҷикистон ният дорад то 5 моҳи дигар роҳи муҳоҷиронро ба бозори кори Қатар боз кунад. Ин имкон рӯзи 3 феврал пас аз имзои созишнома миёни Тоҷикистону Қатар дар бораи танзими нерӯи корӣ фароҳам шудааст. Ҳамкорам Искандари Хоҷамирзода бо муҳтавои созишнома ошност ва ман қабл аз шурӯи барнома аз ӯ дар бораи шарту шароити интиқоли нерӯи корӣ аз Тоҷикистон ба Қатар пурсидам. Бале, Шаҳло, дар назар аст шаҳрвандон бар асоси шартномаи байни коргар ва корфармо, ки тибқи қонуни Қатар оид ба меҳнат танзим мегардад, кору фаъолият намоянд. Дар Қатар дархостҳои худро барои қабули муҳоҷирон пешниҳод мекунад ва ҷониби Тоҷикистон бар асоси ин шаҳрвандонро омӯзонида ба Қатар мефиристад. Дар созишнома ҳамчунин пешбинӣ шудааст, ки қабл аз сафар муҳоҷирони кории тоҷик бо мусоидати корфармои қатарӣ забони арабӣ меомӯзанд. Мансабдорони тоҷик, ки дар таҳияву имзои ин санад саҳм гирифтаанд, мегӯянд, ки созишнома танҳо интиқоли коргарон аз Тоҷикистон ба Қатарро пешбинӣ кардааст ва қабули муҳоҷирон аз ин кишвари арабӣ ба Тоҷикистон дар назар нест. Дар созишномаи мазкур аз пардохти ҳаққи роҳкиро то суғурта, таъмини ҷойи хоб, шароити хуби корӣ ва дар ҳолати маҷрӯҳ шудан ва ё фавтидани коргар ҷубронпулӣ аз тарафи корфармо пешбинӣ гардидааст. Дар соли 2022 Қатар мизбони ҷоми ҷаҳонии футбол аст. Дар ин муддат дар Қатар бояд варзишгоҳу меҳмонхонаҳо ва иншооти зиёди зерсохторӣ бунёд шавад ва масъулини Вазорати меҳнат ва муҳоҷират ва шуғли аҳолӣ низ мегӯянд, ҳадаф доранд дар баробари дигар намуди хизматрасониҳо мутахассисону коргарони тоҷикро дар иҷрои тарҳҳои марбут бо ҷоми ҷаҳонии футболи соли 2022 дар Қатар ҷалб намоянд. Хуб, чун сухан дар бораи чемпионати ҷаҳон дар соли 2022 рафт, ман ҳам дар ҳамин бора мехостам суол кунам. То ҷое медонам, расонаҳои ғарбӣ ва созмонҳои ҳомии ҳуқуқи башар аз поймолшавии ҳуқуқи коргарон дар сохтмонҳои варзишгоҳҳо барои ин мусобиқа шикоят кардаанд, магар не? Бале, Шаҳло, соли 2013 созмони ҳомии ҳуқуқи башар Амнести Интернешнл гузориш дода буд, ки муҳоҷирони корӣ, бахусус коргарон аз Непал, сари вақт маошашонро нагирифта дастаҷамъӣ гурусна ҳастанд. Ҳамон сол ФИФА, Иттиҳоди байналмилалии футбол, таҳқиқот анҷом дод, вале кадом амале ва ё иқдоме матраҳ накард. Ба ҳар ҳол, пас аз ин ҳодиса ҳукумати Қатар эълон кард, ки маоши коргаронро тавассути пардохти электронӣ фароҳам меорад, то ҳар гуна шоеаҳо аз байн раванд. Ҳукумати Қатар бо созмонҳои ҳомии ҳуқуқи коргар ҳам ҳамкорӣ ба роҳ андохта, ваъда додааст, ки шароити кории хориҷиёнро беҳбуд мебахшад. Вале нигаронӣ аз ҳуқуқи муҳоҷирони корӣ дар кишварҳои ин минтақа кам нест. Аз ҷумла соли 2011 дар гузориши Департаменти давлатии Иёлоти Муттаҳидаи Амрико поймолшавии ҳуқуқи муҳоҷирони корӣ қайд шудааст, аз ҷумла латтукӯб, напардохтани маош ва ҳатто маҳдуд намудани ҳаракати озод ва баъзан ҳолатҳои истисмори ҷинсии коргарони хориҷӣ низ ёд шудааст. Ба навиштаи созмонҳои ҳомии ҳуқуқ, дар Қатар қонуни сарпарастӣ ҷорӣ мебошад, яъне сарпараст ҳар лаҳза метавонад якҷониба коргарро аз иҷозати иқомат, тағйири шуғл ва ҳаракат маҳрум ва ё маҳдуд кунад. Аз ин рӯ мардикорон метарсанд, ки дар ҳолати шикоят онҳоро аз ин кишвар ихроҷ мекунанд. Умедвор мешавем, ки аснои ҳамкории Тоҷикистон ва Қатар дар ин соҳа ин камбудиҳо ва ё ин нигарониҳо мадди назар хоҳанд буд. Ташаккур. Ҳамкорам Искандари Хоҷамирзода буд, ки дар бораи созишномаи Тоҷикистон бо Қатар маълумот дод. Зимнан ҳар сол ба бозори кори Тоҷикистон 40 ҳазор нафар изофа мешавад ва бештар аз 60% аҳолии кишвар мардуми қобили кор ба ҳисоб мераванд. То соли 2016 тақрибан 6 миллион нафар аз аҳолии кишвар қобили кор буданд ва бисёре аз онҳо ҷавонҳон ҳастанд, ки бар асоси меъёрҳои байналмилалӣ сарвати бебаҳо маҳсуб мешаванд. Бо умеди дарёфти хабарҳои хуб барномаи имрӯзро поён медиҳем. Бо сипос ба якояки шумо барои ҳамроҳӣ. Тафсилоти гузоришҳоро дар Озодӣ Видео тамошо кунед. Хабарҳои бештар аз ин дар cw.ozodi.org дастрас аст. Фиристодани аксу наворро ба унвони мо фаромӯш накунед. Фардо субҳ Навиди Бомдодӣ тақдим мегардад. Худо нигаҳдор.